Production. Баруи зулфоите имрӯз шонара медавонам поян достагӣ бо партофта фатай сафед батан қапида дасти шаҳбачара ба хандаҳои ширин пеши тараб хонаи туида мефрояи лимузин чунон хирсанде ки надори фикри ёшиқа манам хирсандита мехом не ки бо дилам зиқай кош курмеши чашме ки хондак даъватномата кош куршава чашме мебина ҳози қадамом данте хандаҳот меган номи мада дилут набуд лаҳзае барбари рафтан да дилам мия ларзае панҷ соли бебаҳори юмр алвидо ҷонию тикорой бебарори юмр алвидо ҷонию бе ман мемурди лек болотар бидай бо ҷоию панҷ сол тоқат карди панҷ моҳ не алвидо ҷонию туюд бисёр дарзет медод гарма мебдум ҷоию не ки дига чӣ бугум та алвидое ҷонию ба ном насиба киб ба тақдир насиби ки ишқат ғуломи киб ба ғам раиси ки расиба ки ё ки расатани маҳинтак насиба бин ки даки меши мамитак дар оғӯше меши ки кӯдаке гири дар оғӯшет бачадам ному меша ё ма гаштам фаромӯшет номи мада фарзанда дивадаи кадагит буд ё ки шабоз ишқи не як хатои кӯдакит буд кошкурмеши чашме ки хондак дават номада кошкуршава чашме набина ҳози қадамом данте дирӯз туй дора алвидо кадак синат қати ба фата мебараниш карнаи сирнай қати ӯ ай дигаре шидак да дастиш дохтан чала мегум гила харидам ай сариш кинум чочала э дил чӣ хе мебардорӣ ки охири қадарда ки мебини хандаҳоша ҳатто таги чодарда доим хандатам мехостум ақалани рӯзгиряк ӯ бозӣ кад ба ишқат бихе дилу гурдак не ман қасам хӯрдам лазид намекунам туиша ӯ мара дуруғ кадай нағз дида гирифтай шуша ман дуо намекунам хиёнат кардидама вало хушбахтиш мекунам масани ояндама худут қоил бишай ки нашиди чению на худут лаънат бихони ки нести дар ҷои ӯ тоят муборак хандата ба ҷонака тоят муборак шабааки ҷонака мошини шаҳомадай уше батай хоната тоят муборак беши машини шада хавотир нашада гирдат наметова соям тоят муборак ишқи пасола худованда дили тоза ҳурмати шаҳади рабо тоят муборак шабади рабоша иҷозата рӯса дамоши парк кне тудон муборак ишам ба азур хов кне